видя факат шухи асту халос. Хамаи намхое, кидар видя базабо навардами шавант, намхаи хайолиент. Чурачон гушкун. Агар видя хандавар башат, лайк, подписка, комментария кун. По-братски. Мубориз Усмонов. Мубориз ба Иван Ургант тақлид мекунад. Рости гап бисёр монанд аст. Фақат ҳунари актёрӣ, харизмаи зебо, шӯхиҳои пурмазмун, костюмҳои шинам намерасад. Дигар ҳамааш монанд аст. Одамонро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунад. Одамони зебо ва Беҳрӯз Зеваров. баъд аз шунидани сурудҳои қадами Қурбон, овози зоғ ҳамин хел форам ки бай-бай. Агар истеъдоди сарояндаҳои машҳури дунё эҷод кардани сурудҳои нав бошад, истеъдоди сарояндаҳои мо дуздидани ин сурудҳо аст. Шабнами Сурайё. Шабнам 14 октябри соли 1981 ба дунё омадааст. яъне ҳозир ҳамсоли бибии раҳматии ман аст. бо макияжи Фарзонаи Хуршед 20 метри квадрат хонаро евроремонт кардан мумкин аст. подписчикҳои инстаграми ту кам дар YouTube туро кам тамошо мекунанд. Наворҳоят спонсор надорад, пул кор карда наметавонӣ. Абдурозиқ ба ту кӯмак мекунад. бо Абдурозиқ подписчиков дар Instagram ва YouTube. Абдурозиқ роҳи беҳтарини пулкоркунӣ аз создатели қадами Қурбон. мигинамон худо ҳар шаб 4 килограмм хароб мешавад барои он ки макияжашро мешӯяд. пештар дар Тоҷикистон хурусҷанг, сагҷанг буд. ҳозир дар канали Рустами Кал блогерҷанг мо доштааст ва блогерҷанг аз сагҷангу хурусҷанг ягон фарқ надорад. баъд аз тамошои канали Садои Умед бо боварии комил гуфтам мумкин аст ки гапҳои бобои ман дуруст аст. бобом мегуфтанд ки муллоя гуфтагеша гиру, кардагеша накун. бачем.